салом алейкум аз шаҳри левакан дӯстони азиз. аксе ки дар рӯи экран дидесин акси болош се шаҳрванди Израил 15 моҳ дар маҳбусхонаи ғаза буданд. акси поёнаш се шаҳрванди ғаза 15 моҳ дар маҳбусхонаи Израил буданд. намҷа маълумай кие террорист, ғаза ё Израил. акси дуюм дар рӯи экран чишмои шаҳрвандони Израила нигоҳ кунед ва чишмои шаҳрвандони ғаза. шиканҷа, зулм, геноцид асри 21. акси сеюм пӯшокҳои шаҳрвандони Израила нигоҳ кунед ва пӯшокҳои шаҳрвандони ғазаро нигоҳ кунед. дӯсти ки дидесин дар акси поён маълумае кие террорист. ба ном муҷоҳид. шумо видео рӯй мекунед ки дар территорияи Сурия мо хонаи кофирои шиоро дар додесем, чапа кардесем. барои чӣ ай бораи ғаза гап намезанед? барои чӣ як бор Израила кофир намегед? шумоша нигоҳ кунед, гудакай дод задесай, мо Эронро нобуд мекунем, Эрон кофира. аксе ки дар рӯи экран дидесен Израил дар территорияи Сурия $7 миллиард база соз киста. дар территорияи Сурия ба ном муҷоҳид. дидем ба ном муҷоҳид. як сол пеш дод мезадем ки мора бывши президенти Сурия Башар Асад иҷозат намедиҳад ки бирем мардуми ғазара ёрдам кунем, зидди Израил барот сабарем. имрӯз 63% территорияи Сурия дар дасти шумо аст. террористо таи чунтон база соз киста Израил. шумо як борак Израила кофир намегед, байрақша дар наметен. ба ном муҷоҳид. муҷоҳид